ассалому алайкум дӯстони азиз. Хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар Доми Ватан назди Садбарг ҷойгир мебошад. Дар инҷо худи Садбарг аз ин тарaf роҳ ба сӯи чордумаи гардиши фурудгоҳ, ин хиёбони Рӯдакӣ ва хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин маҷмӯаи истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Бисёри баъд гап мезанем, рафтем. двори маҳкам, охранаи 24-соата, детский площадка ва худи маҷмӯаи истиқоматӣ. Аз 24 ошона иборат аст. Хонаи фурӯшимон дар 17 ошонааш ҷойгир аст. Мана ҳамин подъезд дӯстони азиз. Инҷо ҷои зинапоя дар бино дута лифт аст. Мебурем ба 17 ошона ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. Як хонага мебошад дӯстони азиз бо масоҳати 42 метри квадратӣ дар 17 ошонаи бинои новостройка. Худи бино аз 24 ошона иборат аст. Хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад дӯстони азиз. Инҷо ҳоҷатхонаву ҳаммом, яъне чизере ки дар навор мебинед ҳамаш меистад. Ин бошад ошхона дӯстони азиз ва дар инҷо худи ҳуҷраи истиқоматӣ. бино албатта ки техпаспорт дорад, бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. Отоплениям дорад дӯстони азиз. Ва як хубии дигари ин хона дар он мебошад ки тирезаҳояш прямой роҳи калонро нигоҳ мекунад. Бениҳоят манзараи зебо, манзараи маркази шаҳри Душанбе. Нархи хона бошад 649 000 сомонӣ. Боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Дом TJ занг зада пурсон шавед ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. Барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. То боздид барори кор. худо нигаҳбон.